меҳмон ҳамроҳ бо сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии мардуми чин дар тоҷикистон ҷаноби Ци Шумин аз шароиту имкониятҳои донишкадаи таълимию фарҳангии Конфутсий назди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон боздид намуданд. баъд аз боздид вохӯрии меҳмони олиқадр бо устодону донишҷӯёни донишгоҳ дар толори донишкадаи мазкур баргузор гардид. Ректори донишгоҳ зимни суханронӣ ташрифи меҳмони олиқадрро ба Донишгоҳи миллии Тоҷикистон хайрамақдам гуфта иброз дошт ки ба шарофати сиёсати хиратмандона ва дурандешонаи роҳбарони кишварҳоямон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин муносибатҳои байни кишварҳо ба сатҳи комилан нав баромадааст. таъкид шуд ки ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаи илму маориф бо ҷумҳурии мардумии Чин дар асоси созишномаи ҳамкорӣ ва дӯстӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин аз 15 январи соли 2007 сурат мегирад. фаъолияти пурсамари донишкадаи Конфутсий дар заминаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз соли 2008 далели равшании сатҳи баланди ҳамкориҳо мебошад. гуфта шуд ки бо талошҳои муштараки ду донишгоҳ, Донишгоҳи миллӣ ва Донишгоҳи омӯзгории Синзиян ва бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин моҳи июни соли 2022 бинои нави таълимии донишкадаи Конфутсий дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба истифода дода шуд ки базаи моддию техникии он баҳри муҳассилини донишкада заминаи хуб гузоштааст. инчунин таъкид намуд ки Чин ва Тоҷикистон на танҳо кишварҳои ҳамҷавор, инчунин тамаддунофару соҳибфарҳанг ва шарикони ҳамаҷонибаи стратегӣ мебошанд. имрӯз сохторҳои гуногуни кишварҳо аз ҷумла маориф ва парламентҳо ба сифати ниҳодҳои калидии давлат дар густариши ҳамкории байни кишварҳо нақши муҳим доранд ва равобити миёни давлатҳоро мукаммал мегардонанд. дар интиҳо барномаи фарҳангии омоданамудаи ансамбли халқии Наврӯзи донишгоҳ пешкаши ҳозирин гардонида шуд.